салом дӯстони азиз, имрӯз масъалаи 84-и Римкевичро дида мебароем ва ман шарташро ҳам мехонам, ҳам бо забони русӣ дар рӯи экран мегузорам. Масъалаи 84-и маҷмӯаи масъалаҳо аз физика Римкевич. Бо забони русӣ велосипедист начал своё движение из состояния покоя, яъне суръати ибтидоияш баробари 0. Велосипедист начал свое движение из состояния покоя и в течение первых 4 секунд двигался с ускорением 1 метр в секунду квадрат. Затем в течение 0,1 минута он двигался равномерно и последние 20 метров равно замедленно. До остановки найти среднюю скорость за все время движения, построить график зависимости Vx от t. яъне бо забони точки шарташ чунин мешавад. Велосипедрон аз ҳолати оромӣ аз ана ҳамин нуқта ҳаракаташро оғоз карда 4 сонияи аввал собитшитоб ҳаракат намуда, баъд 0,1 дақиқаи оянда бо суръати мунтазам ҳаракат кард ва боз 20 метри охирро собитшитоби сустшаванда ҳаракат карда истод. яъне велосипедист се қитъаи роҳро тарк кард. Дар қитъаи аввали роҳ вай бо шитоби мусбат, яъне ҳаракати собитшитоб карда, бо шитоби мусбат ҳаракат карда то ягон суръати v суръаташро зиёд кард. баъд бо ҳамин суръат як муддати вақт, яъне 0,1 дақиқа ҳаракаташро идома дод то он даме ки ба қитъаи охирон расид. Дар қитъаи охирон дода шудааст дар инҷо 20 метр. қитъаи охиронро бошад бо шитоби манфӣ ё ин ки шитоби сустшаванда, суръати сустшаванда ҳаракат карда боз истод. фарз кардем ки аз нуқтаи а ҳаракат карда дар нуқтаи б боз истод. акнун мо бояд суръати миёнаи онро ёбем. суръати миёнаи автомобил, албатта дар инҷо мо чунин суръати миёна ифода кардем, онро танҳо метавонем ҳамин тавр v миёна қайд кунем. ана ҳамин суръати миёна дар тамоми роҳ, яъне тамоми роҳ, ана ҳамин аб тамоми роҳ тақсими тамоми вақт. фарз кардем ки дар тамоми вақт ягон вақти t калон сарф мешавад ва тамоми роҳ албатта ин баробар аст ба қитъаи якуми роҳ s1 ҷамъи қитъаи дуюми роҳ ки дар инҷо мунтазам ҳаракат кардааст s2 ҷамъи қитъаи сеюми роҳ s3 тақсими вақтҳое ки дар ин қитъаҳо сарф шудааст t1 ҷамъи t2 ҷамъи t3. акнун бинед дар инҷо ба мо s1 маълум нест, s2 ҳам маълум нест, аммо s3 маълум аст. аммо t1 ва t2 маълум ҳаст, аммо t3 маълум нест. яъне дар инҷо мо бояд s1-ро ёбем. s1-ро осон аст ёфтан. аввал суръати ибтидоӣ 0 аст, суръати ибтидоӣ баробари 0 аст. яъне мо метавонем барои s1 нависем. дар қитъаи якум суръати ибтидоӣ 0 аст. s1 баробар аст ба танҳо i1 t1 квадрат тақсими 2. тамом. i1 маълум аст. дар инҷо i1 маълум аст, t1 ҳам маълум аст. акнун s2 мо бинед ки дар инҷо бо суръати мунтазам ҳаракат мекунад. яъне s2 аз формаи суръат дар ҳаракат мунтазам s2-ро меёбем v суръате ки дар ана инҷо соҳиб мешавад зарби t2. ана ҳамин v-ро ёфтан лозим. ин v-ро аз рӯи формаи суръат дар муодилаи суръат дар ҳаракати собитшитоб меёбем. v баробар аст ба суръати ибтидоии 0 аст ҷамъи i1 t1, яъне дар давоми бо шитоби i1 t1 сония ҳаракат кард ва дар ин охири ин қитъа суръати v-ро гирифт ва ин албатта ба i1 t1 баробар аст. ана ҳаминро дар ҷои суръат дар инҷо оварда мегузорем. ҳосил мекунем s2 баробар аст ба i1 t1 t2. тамом. s2-ро ҳам ёфтем. s3 маълум аст. акнун мо бояд t3-ро ёбем.
ана ҳамин T3-ро мо бояд ёбем, яъне муддати вақте ки дар қитъаи охирон сарф мешавад. албатта T3-ро бо ин усул ёфта метавонем. мо медонем ки дар охири қитъаи дуюм, аз аввал то охири қитъаи дуюм суръат ҷисм ба v баробар буд ва дар охири қитъаи дуюм аллакай дар аввали қитъаи сеюм вай ҳаракати сустшавандаро оғоз мекунад ва ҳамин суръати v дар ин ҷо аз v то сифр кам шуда меояд ва дар ин ҷо сифр мешавад ва мо суръати ана ҳамин миёнаи автомобилро дар қитъаи сеюм метавонем нависем ки миёнаи арифметикияш азбаски суръаташ аз v то сифр хурд мешавад менависем ки суръати миёнааш дар ана ҳамон қисм мо бо v миёнаи штрих ифода мекунем дар қисми сеюм баробар мешавад ба суръати дар аввали қитъаи сеюм ҷамъи суръат дар охири қитъаи сеюм тақсими 2 миёнаи арифметики яъне v дар аввалаш ҷамъи 0 дар охир 0 мешавад тақсими 2 ана ҳамин суръати миёнааш баробар мешавад ба суръати миёна баробар мешавад ба s3 тақсими t3 ки бояд ёбем. акнун аз ин ҷо t3-ро меёбем. дар ин ҷо мо мебинем ки v ҷамъи 0 ин v мешавад. v-ро мо медонем ки ба a1 t1 баробар аст. дар ин ҷо мегузорем. аз ин формула меёбем ки a1 t1 ҷамъи 0 мешавад боз a1 t1 тақсими 2 баробар аст ба s3 тақсими t3. акнун аз ин ҷо t3-ро меёбем. t3 баробар аст ба ҳар чизе ки дар диагонали он меистад, яъне a1 t1 ба дар поён нависта мешавад. a1 t1 2s3 дар боло 2s3. ана мо аз ин ҷо t3-ро ёфтем. дар ин ҷо s1 ва s2-ро ҳам ёфта будем. s2 дар ин ҷо мо ана s2 мо ана. акнун ана ҳамин s1 s2 ва t3-ро дар ана ҳамин формула мегузорем. яъне ана ин формула ва ин формуларо дар формулаи суръати миёна мегузорем, ҳосил мекунем. суръати миёна баробар аст ба s1 мо a1 t1 квадрат тақсими 2. a1 t1 квадрат тақсими 2 ҷамъи s2 мо a1 t1 t2. a1 t1 t2. a1 t1 ин суръаташ дар охири қитъаи якум, суръат зарби вақт ин масофаи дуюм дар ҳаракати мунтазам. ҷамъи s3 албатта ба мо маълум аст. s3 тақсими акнун t1 маълум аст ба мо, ҷамъи t2 ҳам маълум аст, аммо t3-ро дар ин ҷо ёфтем. 2s3 тақсими a1 t1. 2s3 тақсими a1 t1. дар ин ҷо қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб мекунем. t1 мо 4 сония 16 мешавад. 4 + 4 16. a1 мо 1 мешавад. 16 тақсими 2 8. a1 мо боз 1. t1 мо 4 зарби t2 мо бинед 0,1 дақиқа мешавад 6 сония, яъне 60 зарби 0,1 мешавад 6 сония. 6 зарби 4 24. дар ин ҷо 8 доштем. 4 + 4 4 дар квадрат 16 зарби 1 тақсим 2 8. ҷамъи 24 32. ҷамъи s3 20 42. ман якбор ҳисоб мекунам ва ҷавоби охирон ман дар ин ҷо аллакай ҳисоб кардам. 2/6 метр тақсими сония ҳосил шуд. акнун дар ин ҷо гуфта шудааст ки суръат вобастагии суръатро дар ҳамин тири x аз вақт ёбед. мо албатта барои ёфтани суръат аз вақт бояд тамоми вақти ҳаракатро ёбем ва тамоми суръати максималиро ёбем. чаро? чунки мо ҳамин чизҳои максималиро бояд дар график ҷойгир карда тавонем. фарз кардем ки дар ин ҷо мо тири вақтро уфуқӣ равон мекунем сония, тири суръатро ба боло v, яъне метр тақсими сония.
یک قسمی حل مسئله این دوامش رو. اکنون میبینیم که همین وقت تمام وقت حرکت به چی برابر است؟ تمام وقت حرکت به 4 جمع 6 10 ثانیه جمع 2 S3 S3 ما در اینجا 20 40 تقسیم 4 می شود 10 جمع 10 20. تمام وقت حرکت ما 20 ثانیه می باشد. یعنی اگر ما 5 10 15 20 چون تقسیم کنیم می شود 5 10 15 20 ثانیه. یعنی ما همین ثانیه را در اینجا جایگیر کرده توانستیم. و سرعت ماکسیمالی را البته همین وی که ما داریم در اینجا سرعت ماکسیمالی به حساب می رود. انا همون را پیدا می سازیم. سرعت و برابر است و در اینجا بیاید میگذاریم ای ما 1 است ضرب 1 ت1 ما هم 4 است می شود 4 متر تقسیم ثانیه و یعنی سرعت ماکسیمالی ما 4 متر تقسیم. پس می توانیم که 1 2 3 در اینجا 1 2 3 4 را گذاریم. اکنون می بینیم که از ابتدای وقت از همین 0 از همینجا تا کدام ثانیه تا 4 ثانیه تا همینجا فرض کردیم همینجا 4 ثانیه جسم سرعتش رو زیاد میکند و به سرعت ماکسیمالیش میرسد. یعنی با 4 همین وی که است در اینجا زیاد میکند در اینجا با سرعت ماکسیمالی میرسد. یعنی از 0 تا همونجا فقط ما باید دانیم که اینجا گرافیک خطی است چون که سرعت از وقت خطی وابستگی دارد. کوادراتن وابستگیش کوادراتی نیست، این خطی راست است. و بعد تا چندم ثانیه باز 0 از 1 دقیقه یعنی 6 ثانیه دیگر از 4 تا 10 ثانیه با همین سرعت حرکت کردن میگیرد. یعنی از 4 تا 10 ثانیه سرعتش 4 میموند. بعد از 10 تا 10 ثانیه آینده یعنی تا 20 تا آن همینجا سرعت آهسته آهسته خاموش شدن میگیرد یعنی سست شدن میگیرد و در اینجا گرافیک به پایان میرود. همین خیلی همین گرافیک وابستگی و از ت می باشد که اگر ما یک چیز دیگر را قید کنیم این مساحت زیر گرافیک تمام راهی طی کرده جسم شده میتواند و همین این جایش مساحت اینجا می شود S1 مساحت مابین S2 مساحت دیگرش S3 و همین فرمولا که ما در اینجا نوشتیم همین فرمولا رو میتونیم از همین فرمول مساحت سکنجه دویمگی حاصل کنیم. در اینجا مسئله ما به آخر میرسد. این بود مسئله 84 ریمکویچ. تا نوارهای آینده شاد و پیروز باشید دوستان عزیز. ما کوشش میکنیم که مسئله های دیگر ریمکویچ را نیز حل کرده در کانال گذاریم. ما را دنبال سازید.